таоми миллӣ мепазем ҳозир номиша ширак меган. Ана инда об мераваду намак орд кам масраф. Ана ҳозир мо об мегирем. Як коса оба, як қошуқ об. оби хунукати тарзи тайёр кардани ранги чалоб мешавад. ҳозир мо 6 коса об ба мекунем. ина мо ҳар як коса ба як қошуқи орд меандозем. ана хел мекобем ранги дуғ маин ки кулила назанад. кофта кофтам хел тунук кишид. Баъд мебарем дар дег мерезем. оҳиста оҳистам хел маин маин вай мекобем ки монанди ана авқотҳои ширбат отала бар ин тайёр мешавад. авқоти сабук ба кабутиё медозем. вақти тайёр шиданда райҳон, пудина, каме намак чӣ мекунем. пудина набоша ба гашниша меша, райҳон кати меша. авқоти шифобахш вақтони одам хел камак бетоб мешавад, ҳамо ҳолат хӯрад, хел сабук меша. вақти кам сарф меша, маҳсулотшам камай орду об не ки авқоти сабуки ба маза. момон ба очомон ба мо ҳами хел тарзи тайёр кардани ҳами чизора ёд додагӣ. ширак меган ана ҳами чиз ами шира мебароварад. ами вақти тайёр шиданда монанди намин нашоиста чӣ мешавад? шира метиям хеле оста оста хеле мекобеду вай шавада об шава. монанди дуғ ғафс нашава, тунук нашава. ҳам хел нозикиё доштиянд. мон ба нишон додиянд ҳами хел тайёр кардана. об шуд, монанди дуғ шуд. на тунуку на ғавс. и кабутиёра ини пухтанда як сар меҷӯшад, баъд мепартоем. кабутӣ баъд ранг метия, мазза метия. пиёзи сафеди майда мекунем ки овдор бояд боша. баъд иқадарак пиёз ин кабутиё медозем, як сар медӯшонем. косада бардоштанда баъд ана и тайёр ки шуда коса мебардорем. иқарак чака мекунем, як қошуқа камакак тез, кадоме ки тез мехӯрад ба хоҳиши ами чӣ хучон тез мекунанд. мо авқоти бо тез тайёр мештагӣ дорем. умоч умочам камтарак кор дора, не ки тез тайёр мешавад, тез мепаза. аз як гандум, аз як орд мо чанд намуд авқота тайёр карда метавонем. ин монанди бо ами ширак, бо фатир ширак меган. айнан ҳами авқот таом мешавад. ва яшай қарак хамир мешӯрем ва хамира дар об медозем. ами хел мекобем об мешава вай. ана ваям ҳамин авқот мешавад. номи ӯ фатир ширак мешавад. фатир ширак. вай хамирша гирифта аввал, баъд дар тавақ хамирша мегирем, об меандозем. дар тавақ камтарак зволача мегирем, хамира мегирем, хамира мешакем, чӣ қаб ба дастмон мешакем. вай шира мета хамир худаш. шира мета кӯшиш мекунем ки ҳамо кулулуҳои хамир оби мода нагзара. ҳамаш як хел биёяд. ранги монанди ҳами тунук боша. бурда дегда андохтанда кофта местем. касалои ина зуком мешем, мо давай райҳон медозем, пиёз медозем. райҳон набоша пудина меандозем, гашниш медоземш. мисол ҷӯшид пухт мегирем, чака мекунем, мехӯрем. як орд зани хоҳа чанд намуд авқот таом пухта метавонад.
чанд намуд авқот пухтам ина ҳозир гуфтем ку аяк ҳами орд ҳам ай гандум мешава мо гандума мемонем мо гандума мегузаронем гандума мо орд мешава ва мо мешакем мешава нишоиста ва ҳама ордай нишоиста мешава умочам ордай оталай зуолай мебирдагимонам оталамонам ордай ширакмонам ордай ҳамаи ҳами ба орд чанд намуд авқот хоҳанд занҳо метавонанд пазанд ҳозир ин авқотро бурда дар дег мепазем пухта боз шумо тавоссан шуд мебинед тарзи тайёр кардани мора мана ҳами хел кофта меистем ки начаспа тагашпа ана оҳиста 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 ма ин мекобем ки начаспа намак медозем ана хел ранги суманак бари мекобием хел айтан гирифта пиёзша медозем алои паста медушонем ки ана орд начаспа бичаспа вай бӯи сӯхта мекунад барои ми нозикӣ дора барои начаспиданаш ана оҳиста оҳиста чӣ мекунем анами хел кофта меистем ки чӣ шавада кулила назанад камак кабутёша андози напаҷон айнаш партоем камкам барги лаблабу омехта мекунем ки ҳам маззаша нағз метиҳад ҳам рангаш хуб меша райҳон медозем барои монанди ами лаблабу пудина медозем ба алафҳои ами кабутиё тайёр меша анхе кофта меистем то тайёр шидани ҳамаи таома бӯи алаф меброя баъд мазза метиҳам ин таома бечака хӯрда намешавад чака қатӣ мехӯранд ами тайёр ки шуд ай так ҷӯшида меиста майда майда ина тайёр шидестай қариб камака ки ғавсам кишад чакаву зевравой мекунӣ туне ки ана ихел бояд тунук шавад ами нағзай ҳозир на ғавса на тунук рангаша барги лаблабу ҳам сурх мекуна райҳони чирнилам ҳами хел монанди ҳами мешава и авқота бояд райҳон медохтем райҳони амо тару тоза ки набуд ба ҷои он ира илова кардем мо тез мекунем як ҳафтада ду борам ҷӯш биёр вақти зимистон хуб ана чизи нағз се борам мекунем бисёрӣ агар оилавӣ ҷамъ шем даво вақтам мекунем
вақти таом тайёр шуд ана ҳами хел кушода мешава, рангшам дигар меша. вақти тайёр ки шуд дигар намечаспад. бояд ҳами қадар на ғафз на тунук боша ҳамин авқот. акнун тайёр шид бардорема мешад. хел бояд боша. ина аллакай таоми мо тайёр шуд. ана и таома бо чака хӯрда мешава, бечака намешава. мо чака мекунем. касоне ки ана тезак кати хӯрдан мехоҳа, тезакам мо мемонем. таоми мо тайёр шуд. ана номаш ширак. ана и таома мо тайёр мекунем. ана беҳад таоми хуб астанд. ана ина бо ҳами чакаву бо тезаку бо инаи хурӯшҳои зимистона ки тайёр мекунем, бо ҳамин хӯрда мешавад. нозуки умоч ҳамин аст ки мисол бояд ки мо инро обша бисёр нарезем. агар ки бисёр резем вай хамир сахт мешавад. вай бояд ки нозуки худро дорад ки мо бояд ки вая бо ҳами дастомон обу ордро аралаш кунем. баъд тарзи тайёраш нағз мешавад. бо фарзандони худ ҳафтае 2-3 маротиба тайёр мекунем. ин хӯрок хӯроки иштиҳовар аст. умочи мо тайёр шуд. мо метавонем ки ин умочро аз элак гузаронида ордашро безем. мо инро дар равған вай мекунем, мезирбонем, сурх мекунем. баъди равған бо мо бо шир вай мекунем, медӯшонему, кабудиҳоро ҳамроҳ мекунем. 5-10 дақиқа меҷӯшад, омода мешавад ва баъдан метавонем наски ҷӯшонида шударо ҳамроҳ кунем. наскро дар алоҳидагӣ меҷӯшонем. агар нафароне ки мехоҳанд наскро илова мекунанд дар мавриди истеъмол намудани омоч ва касое ки намехоҳанд илова намекунанд. ҳар як сабзавотҳои ватание ки дар ҳамин ҷумҳурии тоҷикистон мерояд, яъне коркард карда мешавад ва мо аз онҳо истифода мебарем. масалан биринҷро ҳам омода мекунем, шоле мекорем, наску, нахуту лобиё, ҳамин чизҳоро мо мекорем, ба замин кишт мекунем ва ҳосилбардорӣ мекунем ки ҳамин пур аз витаминҳо буда, аз витаминҳо бой буда барои саломатии инсон бисёр фоидаовар ҳаст. ва воқеан чанде пеш сайёҳони хориҷӣ ташриф овардагӣ буданд. бо онҳо мо дар бораи ҳамин хӯрокҳои миллӣ дар суҳбат шудем ва барои онҳо бисёр ҳамин хӯрокҳое ки мо омода мекунем дар назари онҳо бисёр ғайриоддӣ менамуд. бисёр писандашон омад ва хостанд ки мо ба онҳо низ ҳамин омода кардани хӯрокҳоро омӯзонда бошем. мошро дар халта нигоҳ дорем ва нам намекашад. мо махсус дар халтаҳои ҳамин пахтагӣ матоъҳо ва духта ина истифода мебарем, меандозем ва овезон карда мемонем. ягон хел чӣ намекунад, нам намекашад, ягон чӣ намешавад. баръакс
فقط در مورد جوشاندن وقتی که ما موش سری وقت تیار میکنیم و استفاده میبریم این چیزی دیگر خیلی است و خشک کردگی ما دیگر خیلی میشود. ما در مرکز تعلیمی چراغ هدایت که به محفل روزگارداری داریم دختران را به آماده کردن خوراک‌های ملی جلب میکنیم و ما برای همین دختران یعنی خدمت مادرانه میکنیم. پخت و پز خوراک‌های ملی، زبان آموزی، زبان روسی، زبان انگلیسی، معرفت عائله‌داری را ما هم تعلیم میدهیم هم تربیت میدهیم و آنها الکی همه هنرمند هستند و موردی که ما از آنها پرسان میشویم خواهش میکنیم یک چیزی که ما آموزاندیم الکی روز دیگر آنها میتوانند همون را آماده کرده باشند و بهترین است که آنها آنچه که نمیفهمند آمده میپرسند در پهلویشان میستیم. ما آموزگاران مربیان در تربیت آنها همیشه کوشش میکنیم و آنها همیشه در پختن خوراک های ملی الکی همشان آماده هستند. ماهیت همین پخت و پز واقعا در همین است که اگر وقتی که همین هر یک جوان دختر هر گونه خوراک را اگر پخته تواند و واقعا برای خانواده لذت دیگر دارد، یک تکان بخش است در زندگی. پاسداری میکنیم رسم آیین‌های اجدادی خیش را و غیر از این مهنت دوستی به ما عادت میکنیم. اکنون ما موچ تیار کرده شده را میزیربونیم. ما چیزی بوندگی مونده شیر انداختیم و باید که ریحان این تیار کردگی مونه و درونی وی باید اندازیم. کم ترک می جوشه بعد میتونیم که ما ای موچ پختگیمون استفاده بریم. موچ با شیر ما تیار شد اینه در کاسه آزی می برداریم. موچ ما شیره پرتوفته ما ریحانه رو در درونی همی انداختیم و با لذت شده است موچ ما. موچ ما با شیر بود در دیگر محله ها این را با میتوانیم با آب جوشانده استفاده بریم.